буд набуд дар як деҳае деҳқоне бо занаш зиндагӣ мекард. онҳо фарзанд надоштанд. барои ҳамин зиндагии онҳо бо ғаму ғусса мегузашт. бори дари ҳавлии онҳоро пирамарди ришсафеди решдарозе тақ-тақ кард. деҳқон дари ҳавлиро кушода, пирамардро ба дарун даъват кард. зани деҳқон ҳамон замон дастархони пурнозу неъматро паҳн кард. дар чойники пурнақшу нигор чойи кабуд оварда, пиёлаи зебо ва кулчаи равғанин овард. дар рӯи суфра курпачаи мулоим партофта, пирамардро ба нишастан даъват кард. пирамарди решсафед чой нӯшид, нон хӯрд, ба чолу кампир миннатдорӣ изҳор карду ба онҳо гуфт: худоё ҳар нияте ки дошта бошед, амалӣ гардад. ҳамин тавр воқеан ҳам орзуи деринаи деҳқону занаш амалӣ гардид. дар хонаи онҳо писараке таваллуд шуд, ки хурдакак буд ва падару модараш ӯро Нахӯтак ном диҳуданд. солҳо мегузаштанд ва Нахӯтак ба корҳои хона ба модараш ёрӣ мерасонд. агар модараш ба об равад, писарак сатилро аз ӯ пештар гирифта ба ҷӯй медавид. модараш мастоба пухтан хоҳад, Нахӯтак давида биринҷ меовард. боре модараш бо гӯшти қима угро пухта хост, ки ба саҳро барои шавҳараш барад. ҳамон замон Нахӯтак омаду гуфт: модарҷон, ман мебарам. ӯ табақчаро бо хӯрок ба сараш гузошту ба саҳро рафт. роҳравон суруд мехонд. мардум ҳайрон буданд, ки дар роҳ гӯё сурудхонон табақе медавид. касе ки табақро мебарад ба назар наменамуд. Нахӯтак ба саҳро расид ва давида ба назди падараш омада гуфт: бишин падарҷон, хӯрок хӯр, ман медаравам. ту достро бардошта наметавонӣ? табассум карда гуфт падараш. метавонам, ҷавоб дод Нахӯтак. то вақте ки падараш хӯрок хӯрд, Нахӯтак нисфи замини гандумро даравид. падараш хушҳол шуда офарин гуфт писарҷонам. Нахӯтак ба хона баргашт. дар роҳ боз суруд мехонд. ногаҳон ба ӯ гург рӯбарӯ шуд. гурги гурусна буд. вай писаракро даст гирифт, вале фурӯ бурда натавонист. Нахӯтак дар байни дандонҳояш банд монд. гург аз ин гуруснагӣ медавид ва дар роҳ рамаи гӯсфандонро дид. ҳамин ки вай гӯсфандеро хост даҳан занад, Нахӯтак аз байни дандонҳои гург дод зад: эй амаки чӯпон! гург гӯсфандони туро хӯрдан мехоҳад. чӯпон ин садоро шунида гургро ронд. гург боз рафтан гирифт. дар ҷое дид, ки рамаи бузҳо мечаранд. ҳамин ки гург бузичаеро хӯрдан мехост, Нахӯтак боз дод зад: эй бузҳо, эҳтиёт шавед! гург бузичаро мехӯрад. ин садоро бузи шохдори калон шунида, шохҳои худро рост карда ба сӯи гург давид. гург гурехт. ҳар куҷо ки гург медавид ва бо забони тези худ чизе гирифтан мехост, Нахӯтак аз байни дандонҳои ӯ дод мегуфт. гург ба зур медавид. аз гуруснагӣ беҳол шуд. вай аз ин писарак безор шуд ва чӣ тавр халос шуданашро намедонист. хост, ки ӯро аз байни дандонҳояш туф кунад. нашуд. Нахӯтак дар байни дандонҳои гург мустаҳкам ҷойгир шуда буд. гург сарашро меҷунбонд, ки вай ба замин афтад. ин ҳам нашуд. гург боз давид. аз пеши роҳаш як чуқурӣ баромад. гург истод. кӯшиш кард, ки писаракро бо забонаш аз байни дандонҳояш бароварда ба чуқурӣ ҳаво диҳад. Нахӯтак ба чуқурӣ афтид. гург ҳам хушҳол шуду боз гурехт. Нахӯтак дар таги чуқурӣ монд ва намедонист, ки аз он ҷо чӣ хел барояд. писарак баланд садо бароварда аз дигарон ёрӣ хост. пас аз фурсате дид, ки дар лаби чуқурӣ пирамарди решсафеде пайдо шуд. ба дасти ӯ асо буд. Нахӯтак хушҳол шуду бо садои баланд ҷиғ зад: бобоҷон, эй бобоҷон, асоятонро ба ман дароз кунед. ман даст гирифта мебароям. мӯйсафеди ришдарози решсафед
این همون سحرگری بود که پدر و مادر نخوتک او را ضیافت کرده بودند. موسفید فهمید که او را کسی جیغ میزند. سحرگر به درون چوقوری نگاه کرد و پسرک را دید. همون زمان عصایش را به چوقوری دراز کرد. نخوتک به عصا سخت چسبید و زود به بیرون برآمد. پسرک به پیرمرد سحرگر تشکر گفت و به سوی خانه روان شد. پدر و مادرش نخوتک را دیده بسیار هم خوشحال شدند. از این شادی برای مردم ده ضیافت دادند. همه خوشحالی کردند. نخوتک باز به خانه برگشت. ما هم همراه آنها خوشحالی میکنیم.